рӯзбахайр бинандагони гиромӣ, имрӯз 8 апрел ва сархати хабарҳост. манзуратон аз студияи марказии радиои Озодӣ. Дар нашри навбатӣ аз болоравии гӯшт ва дигар анвои хӯрданӣ дар бозорҳои Тоҷикистон, назарияи сафорати Русия дар душанбе ба масъалаи парвозҳо ба он кишвар, эҳтимоли шурӯи дигарбораи муҳокимаи додгоҳӣ марбут ба таҷовуз ва қатли ҳувайдои 5-сола ва ахбори дигари Тоҷикистону ҷаҳон хабар медиҳем. Дар бозорҳои Тоҷикистон нархи маводи ниёзи аввал боло рафтааст. Гӯшти гов аз ҷумла дар бозори марказии Кӯлоб 60 ва гӯсфанд то ба 65 сомонӣ афзудааст. То ҳафтаи пеш 1 кило гӯшти гов 55 ва гӯсфанд то 60 сомонӣ арзиш дошт. Сокинони минтақаи Кӯлоб на танҳо аз болоравии гӯшт шикоят доранд, балки мегӯянд нархи дигар маводи ғизоӣ гаронтар шудааст. Қимати равғани пахта то 5 ва офтобпараз то 10 сомонӣ боло рафтааст. ҳоло 5 литр равған дар бозорҳои Кӯлоб аз 110 то 120 сомонӣ нарх доранд. Ба нархи шакар ва маводи ғалладона ба монанди биринҷ ҳам 2 сомонӣ илова шудааст. Нархи картошка аз 4,5 то 6 сомониро ташкил медиҳад. ҷаиши нарх тақрибан дар 10 рӯзи ахир дар ҳолест ки чанд рӯз баъд моҳи Рамазон фаро мерасад. Ҳамасола дар остонаи ин моҳ дар Тоҷикистон болоравии нархҳо ба мушоҳида мерасад. Яке аз масъалаҳои дигари доғ дар Тоҷикистон мавзӯи рафтуомади ҳавоӣ аз Душанбе ба Москав боқӣ мемонад. Сафорати Русия дар Душанбе дирӯз бо пахши як маълумотнома бори дигар таъкид кард. Шаҳрвандони Тоҷикистон бо парвозҳои доимии Somon Air ва Ютер ки ҳафтаи якборӣ анҷом мешавад, ҳаққи озодона сафар ба пойтахти Русияро доранд. Аммо ба гуфтаи сафорат, нафароне ки бо парвозҳои чартерӣ мисли Уральские авиалинии парвоз мекунанд, бояд барои сафар асос дошта бошанд. Талабгорони сафар ба Русия дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, аллакай то 15 июн ҳамаи билетҳои Somon Air ба самти Москав фурӯхта шуданд. Ба қавли сокинон, онҳо билетҳоро то ин сана аз 8000 сомонӣ ба боло хариданд. Ҳарчанд ширкати Somon Air исрор меварзад ки нархи билет аз Душанбе ба Москав 4051 сомонӣ аст. Радиои Озодӣ дар бораи он ки аз фурӯши билет дар Тоҷикистон кӣ фоида мегирад, таҳқиқотеро анҷом дод. Дар ин бора бинандагони азиз дар барномаи хабарӣ бароятон тафсилот хоҳем дод. сиёсатмадори маҳбуси мухолифи ҳукумати Русия Алексей Навальный аз дарди сутунмӯра ва пушт азият мекашад ва дасташ ба гум кардани ҳис оғоз намудааст. Ин суханонро яке аз вакилонаш баъди мулоқот бо Навальный дар зиндон иброз дошт. Олга Михайлова ба канали телевизионии Дождь гуфт, Навальный аз гирифтани давоҳои маҳбас дислофенак ва турши ё худ кислотаи никотин худдорӣ кард. Михайлова афзуд, ин давоҳо 30 сол ба ин тараф дар тиб истифода намешаванд. Ҳампаймонҳои Навальный 44 сола мегӯянд, ӯ 3 ҳафта боз аз пушт ва пойҳояш азият мекашад. Михайлова мегӯяд, 5 апрел Навальный ба шифохонаи маҳбас интиқол ёфт ва аз он вақт ҳарорати баданаш мӯътадил шуд, вале сулфааш идома дорад. тафтиши аввали табибон собит кардааст ки дар тани ӯ коронавирус сироят накардааст. ӯ илова намуд, онҳо мунтазири озмоиши дуввум мебошанд. вакилони парлумони Тоҷикистон дирӯз бо ҷонибдорӣ аз лоиҳаи қонун кормандони созмонҳои ҷамъиятиву ғайритиҷоратӣ ва ғайриҳукуматии кишварҳои хориҷиро аз аккредитатсия ё парвонаи кор озод карданд. муовини аввали вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон гуфт, ҳайати шахсии ин гуна созмонҳо дар вазорати адлия сабти ном карда мешаванд. дар ҳамин ҳол мушкили дарёфти парвонаи кор борҳо боис ба нигаронии баъзе аз хабарнигорони расонаҳои хориҷӣ шудааст. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон таъкид кардааст ки бархурдаш дар масъалаи додани парвонаи иҷозаи кори хабарнигорони расонаҳои хориҷӣ қонунӣ мебошад. айни замон 8 хабарнигори бахши тоҷикии Радиои Озодӣ мунтазири иҷозаи кор ҳастанд ва баъзеи дигар ҳам бархилофи қонун на барои 1 сол, балки муддатҳои кӯтоҳтар аккредитатсия гирифтаанд.
баҳори имсол то 1 миллион муҳоҷири корӣ метавонанд ба Русия баргарданд. Дар ин бора Вадим Кожанов, раҳбари Федератсияи муҳоҷирон дар Русия, зимни суҳбат бо нашрияи российская газета иброз доштааст. Ба гуфтаи Кожанов, иҷозаи парвозҳои доимӣ ба Осиёи марказӣ аз 1 апрел то андозае ба бозори кори Русия таъсири худро расондааст, вале ба бовари Кожанов шумораи бештари муҳоҷирон пас аз боз шудани роҳи заминӣ ба Русия хоҳанд омад. Дар айни замон Мария Игнатова, раҳбари маркази пажӯҳишӣ HH-ру, гуфтааст феълан аксаран муҳоҷирони Қазоқистону Қирғизистон ҷӯёи кор буда шаҳрвандони Тоҷикистон камтар аст. Бо ин ҳам коршиносон баринанд ки то охири соли 2021 ҳам камбуди нирӯи корӣ дар Русия бартараф намешавад. баъди танаффуси чанд моҳа мурофиаи додгоҳии қатли ҳувайдо тиллозодаи 5 сола аз сар гирифта мешавад. Дар ин бора ба Азия Плюс Абдусалом Саидов, падари ҳувайдо, хабар додааст. Ӯ гуфтааст қарор аст рӯзи 9 апрел додгоҳ ба баррасии парванда пардозад, аммо феълан маълум нест ки қотили эҳтимолӣ Александр Сёмин дар мурофиа ширкат хоҳад кард ё не. Қобили зикр аст, Сёмин дар мурофиаи охирин ки 20 ноябри соли гузашта дар додгоҳи вилояти Москав баргузор гардид, ҳузур надошт. Аз замони қатли ҳувайдо тиллозода қариб 3 сол мегузарад ва борҳо мурофиаи додгоҳӣ бо сабабҳое аз ҷумла вазъи саломатии муттаҳами аслӣ ба таъхир афтодааст. ҳувайдои хурдсол моҳи июли соли 2018 дар шаҳри Серпухова нахуст таҷовуз ва баъдан кушта шуд. Дар шимоли Тоҷикистон як духтари 15 соларо бо гумони дуздӣ дар ҳолати мастӣ дастгир карданд. Вазорати умури дохилии Тоҷикистон хабар медиҳад ки боздоштшуда сокини шаҳри Хуҷанд буда доғи судӣ дорад. Гумонбар рӯзи 3 апрел дар бозорчаи шаҳри Хуҷанд бо зӯрӣ аз киссаи марди 35 солаи сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ки низ маст будааст, 960 сомониро тасарруф намуда фирор мекунад. Дар як хабари дигари вазорат аз боздошти ноболиғ 17 сола дар душанбе иттилоъ дода мешавад ки ба ғорати мағоза муттаҳам мегардад. Гумонбар соати 3 шаби 6 апрел ҳамроҳи ду шарикаш ба як мағозаи либосаи пойтахт даромада аз онҷо ба маблағи 14 000 сомонӣ мол дуздиданд. ҷустуҷӯи ду муттаҳами дигари ин ҷиноят идома дорад. Сомон Маҳмадбеков, паҳлавони маъруфи тоҷик, дар мусобиқаи қаҳрамонии ҷудои Осиё ва уқёнус ки дар пойтахти Қирғизистон Бишкек ҷараён дорад, дар рақобатҳо дар вазни то 73 кило медали нуқра ба даст овард. Сомони 22 сола дар рӯзи дуввуми мусобиқа 7 апрел баъди ду пирӯзӣ ба рақибонаш Аҳмад Аяш аз Яман ва Муҳаммад Муҳаммадӣ аз Эрон ба нимфинал баромад. Ӯ дар даври ниманиҳоӣ Жансай Смагулови қазоқро шикаст дод. Паҳлавони тоҷик дар финал аз куштигири номдор аз Кореяи ҷанубӣ Чангрим Ан, қаҳрамони ду каратаи ҷаҳон ва ғолиби Доҳа Мастерс 2021 шикаст хӯрд. бинандагони азиз, ҳамин ҳоло хабар расид ки шӯрои уламои Маркази Исломии Тоҷикистон санаи дақиқи оғози моҳи шарифи Рамазонро тасдиқ намуд. Ба ҳамин тартиб рӯзи 13 апрел оғози моҳи шарифи Рамазон аст. Дар ин моҳ, таври шумо медонед, мусулмонон дар давоми рӯз аз хӯрдан, нӯшидан ва дигар аъмоли бад худдорӣ мекунанд. дӯстони азиз, қабл аз эълони арзиши қурби асъори хориҷӣ вобаста ба саволҳои бо такрори шумо дар робита ба қазияи Иззатамон, ҳуқуқдони шинохтаи тоҷик, бояд бигӯям ки ягон хабари нав то ин лаҳза надорем. ҳамкоронамон пайваста ин мавзӯъро дар мадди назар гирифтанд, пайгирӣ доранд ва агар иттилоъе шуд, мо барои шумо ҳатман хоҳем расонд. акнун рӯ меорем ба бозори қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон. Бонки миллӣ нархи $1 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 45 дирам таъин кардааст. рубли русӣ нисбати дирӯз боз ҳам поинтар омад. қимати 1000 рубли русӣ 8 апрел 145 сомониву 30 дирам муқаррар гардидааст. бинандагони азиз, сархатти хабарҳоро инҷо ба поён мебарам, аммо бо шумо хайрхуш намекунам, зеро дар пеш барномаи ахбори озодӣ дорем. рӯзи хуш ва то мулоқоти навбатӣ.